собиқ қаҳрамони UFC дар вазни сабук Конор Макгрегор тасмим гирифтааст, ки ба бенавоён кӯмак кунад. Макгрегор бо камбиазатон $25,000 хайр намудааст. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. собиқ қаҳрамони UFC Конор Макгрегор ва духтари ӯ Девлин ба ширкати хайриявии Интергипти, ки ба шахсони бенавою дар кӯмак мекунанд, $25,000 хайр намудааст. дар ин бора Конор Макгрегор дар саҳифаи твиттераш хабар медиҳад, ки ёдовар мешавем, ки рамзи кори ирландӣ Конор Макгрегор дар муоҷираи ахирӣ буд бо Ҳабиб Нурмагомедов, варзишгари русиягӣ шикаст хӯрда буд. ҳарчанд Макгрегор вақтҳои охир барои муҳорибаи такрорӣ бо Ҳабиб пофишорӣ мекунад, вале дархосту амалҳои дилифзии ӯ бенатиҷа анҷом ёфтааст. Ҳабиб мегӯяд зарурати баргузор кардани муҳорибаи такрорӣ бо Конорро намебинад. қобили зикр, ки моҳи январи соли 2020 Макгрегор бар муқобили Доналд Серонени амрикоӣ ба майдони навар хоҳад баромад. хабар дода мешавад, ки набарди Конор ва Сероне дар доираи рақобати UFC 246 санаи 18 январ дар шаҳри Лас-Вегаси Амрико доир мешавад. зимнан хабар дода шуд, ки ба чиптои ин набардор пас аз 3 дақиқаи ба фурӯш баровардан пурра харидорӣ шуданд. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи Конор Макгрегор? ҳатман нависед барои чӣ хайр кард ва чандин ин хайри ӯ аст.